کузов Шонаим занг зад ба ман ки раиси наҳзат барои шумо амр кардааст ки ҳатман бояд биёем, мо ба шумо сахт ниёз дорем алон. баъдан ба ман маблағ ирсол кардан ва ман билети ҳавопайморо харидам ва дар фурудгоҳ маро кузов Рустам бародари Шонаим пешвоз гирифт ва ба воситаи таксии кироя маро ба ҳамон ҷо бурд ва дар он ҷо ман ба кузов Шонаим вохӯрдам. якчанд рӯз маро меҳмонӣ кард ва баъди ӯ баъд оҳиста оҳиста шурӯъ кард ба фаҳмондани вазъият ва гуфт ки мо дар пойгоҳиҳои низомии Мозандарон, Арок, шаҳрҳои Пардис, Бумиҳан дар ҳамин ҷоҳо мо ҷавононро ҷамъ кардагем ва таълимоти низомишон метиҳем. вазифаи шумо домла ҳамин аст ки онҳоро аз лиҳози рӯҳии маънавӣ барои ҷиҳод омода созед.